ҳамасола 16 октябр чун рӯзи синамои тоҷик дар тамоми манотиқи кишвар ҷашн гирифта мешавад. Раёсати муассисаи давлатии Тоҷикфилм дар вилояти Суғд имрӯз бахшида ба ин рӯз филми нави худро бо ном «Дурӯғ» пешниҳоди ҳозирин гардонид. Барои тамошои ин филм ҳайати кории филм, ҳунармандон, рӯзноманигорон ва чеҳраҳои шинохтаи вилоят дар Кохи Суғдиёни шаҳри Хуҷанд сарҷам омада буданд. Дар оғоз Ардашер Давлатзода, сардори раёсат, андешаҳои худро доир ба рӯзи кино чунин иброз намуд. кино ҳамеша барои ҳамаи тамошобин санъати воло, муҳим ва маъмултарини навъи фароғат буд, ҳаст ва мемонад. кинои баландмазмуну босифат барои аҳли беҳтарини эҷоду тиҷорат, намояндагони ҳокимият, тамошобин ва васоити ахбори умма сохта мешавад. Сипас ба собиқадорон ва кормандони Тоҷикфилм ва сарпарастони филми «Дурӯғ» сипосномаҳо тақдим карданд. Ба гуфти коргардони ин филм Ромиш Яздон, мақсади пешниҳод кардани ин филм ба бинанда ин аз дурӯғгӯии худдорӣ намудан мебошад. таманно мекунам ки мардуми азизи Тоҷикистон, мардуми азизи шаҳри Хуҷанд рӯ ба синамои миллӣ биёранд, моя дастгирӣ кунанд, омада филмҳои моя тамошо кунанд, синамо рушд кунад. мо метавонем танҳо якҷоя дасти ба даст дар назди худ мақсад гузорем ки синамо пеш равад. Нақши асосиро дар ин филм Абдураҳмон Ғаниев бозидааст. Ин филм дар бораи писараке мебошад ки дар рӯзи зодрӯзаш барои ба мактаб нарафтан як дурӯғе мегӯяд ки бо ин дурӯғаш падару модар, табибон, кормандони милитсия ва боз чандин нафарони дигарро сарсону овора мекунад. Барои наворгирӣ ва танзими ин филм 2 сол вақт сарф шудааст. Дар ин филм маконҳои зебои кишвар, дастовардҳои Тоҷикистон ва анъанаҳои хуби миллӣ муаррифӣ шудаанд. Гузориши Сабрина Сангинова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир барои барномаи иттилооти Паёми рӯз.